саволи дигар ин аст ки дар бораи пешоби шутур ки баъзеҳо менӯшанд ё ки арабо менӯшанд инро. аслан пешоби шутур дар ҳадис меояд ки қабилаи ба номи Олайна як теъдоде аз мардум омадан ислом оварданд ба зоҳир ва чанд вақт дар Мадинаи Мунаввара ино буданд ва бемор шуданд. дар шикамшон як намуди беморӣ пайдо шид. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам инора равон кард, гуфт ки бирен берун, аз шутурҳои садақа, аз шируш ва ҳамчунин аз пешобуш бинӯшен. боз ино рафтанд аз ҳамон пешобуш, шируш, аз ҳамон шутурҳои садақа менӯшиданд, то ин ки ино баъди як муддате соз шиданд, сиҳат шуданд. боз ҳамон чӯпоне ки молҳои садақаро мечаронд, ҳамура куштанд, чашмоша кофта гирифтанд, биниша буриданд, баъд рафтанд гирехтанд, рафтанд аз пешаш. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ин кор хабардор шиданд. фавран ин саҳобаҳои киромро равон карданд, то ки онҳоро дастгир кунанд. баъд инҳорам дастгир кардан оварданд. чӣ рақам чӯпоне ки кушта буданд, инҳорам ҳамон рақам куштанд. аз ин ҳадис маълум мешавад ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам худшон амр карданд ба нӯшидани пешоби уштур. агар ин ҳаром мешуд, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба чизи ҳаром ҳеҷ вақт амр намекарданд. ва боз худшон мегӯянд ки тадаввау ва ла тадаввау билҳаром, шуморам табобат бикунен. ва баъзе дар ҳадисҳо меояд ки ҳар беморие бар худуш давое дорад. ва ла тадаввау билҳарам, шумо бо чизи ҳаром табобат накунед. ва ин ҳадиси тадаввау ва ла тадаввау билҳаром дар сунани Абу Давуд аст. агар нӯшидани пешоби шутур ҳаром мебуд, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ин қабиларо амр намекарданд ки бо чизи ҳаром табобат кунанд, барое ки аз як тарафи дигар худш мегӯяд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ки бо ҳаром табобат накунед. пас ҳайвоноти мо юкаллу лаҳмуҳу, ки гӯшти ҳайвоноте ки хӯрда мешавад, дар бораи пешоби инҳо баъзе аз уламоҳо навиштанд ки ин пок аст. агар дар либос ки расад, либос бенамоз намешавад. ва ҳамчунин духтурҳое ки бо ин тариқа тавсеаи табобат мекунанд, инсон метавонад ки аз пешоби шутур, аз пешоби масалан молҳое ки гӯшти ваё барои мо мусалмонҳо забҳ кардан қатъи ҳалол мешавад, аз инҳо истифода баранд, мушкиле надорад. Баракаллоҳу фикум.